18 апрел президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. маросими истиқболи расмии президенти ҷумҳурии Узбекистон дар майдони қасри миллат ки ба хотири пазироии меҳмони олиқадр идона оро ёфта буд баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. маросими истиқбол бо гузориши командири қаровули фахрӣ, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштани сарони давлатҳо аз назди сафи қаровули фахрӣ, арзи эҳтироми меҳмони олимақом ба парчами давлатии Тоҷикистон, шиносоӣ бо ҳайатҳои расмии дуҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан гузаштани ҷузу томҳои қаровули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии президенти ҷумҳурии Узбекистон аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд. барои истиқбол аз байн омода бош! ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Узбекистон, батальони қаровули фахрӣ ба муносибати ташрифи давлатии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. командири батальони қаровули фахрӣ подполковник Ҳофиззода. Salom. Salom! Председатель Маджлиса Милли.
Sağ olun.